салому алейкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен. Бародаро, як чанд қадар шид, як тӯли 2 рӯз 3 рӯз шид ки занг мезанед. Мақсад мо гуфтем ки рӯзи бозор корда қабул мекунем, рӯзи бозор корда қабул мекунем. Барои ҳам қадар времяш омад ки бародаро гуфтам барасонамтон ки ина имрӯз хай шаби ҷамъа ҳай пагашанбе, рӯзи бозор бародарои азиз одам қабул мекунем. Мақсад бародаро бисёр занг задан, хай ҳамашда иншоаллоҳ расондем. Барои он қадар гуфтем як бори дига барасонем ки бародаро бисёраш мо медонем ки интернет тамошо мекунанд, имуҷа занг мезанен. Ба ҳамон хотир бародарои азиз хотиррасонтон мекунем ки рӯзи бозор одам қабулкунӣ дорем. Марҳамат, кадомед ки корда меёед бародарои азиз, марҳамат бихезен корда биёен. То есть як бори дига барасонтон бародаро мегумтон барои ҳамин кор. Бародаро времяи кори аз соати 8 то соати 7 ай. Ана як ҳафтада як рӯз вахаднӯй ай. 3 вақт хӯрока мета бародаро. Ана ха дакмин пакмин ҳамаша мекуна, ҳамаша хадаш меспора. Нашоти документаш бародаро нест, ягон проблема нест иншоаллоҳ. Ана мисол ягон нофаҳмоӣ боша, номрои ватсаби ма 965 188 647 бародаро номри ватсап май. Мо корам дар ҳаминҷа партофтагием, заводи Дики Камин. Оилакаш бародарои азиз 45,000 ай. Ана кор абъёмай бародаро. Мақсад ҳастан ҳаминҷа бригадае ки бародаро мезананд, соати 2 3 мезананд, буд мекунанд, ё ки 4 мезананд, буд мекунанд, 5 мезананд, буд мекунанд, мераванд дам мегиранд. Мақсад коршона буд мекунанд. Барои ҳам бародарои азиз ма хостам ба шумо барасонам ки условияи кор ҳамияй 15 рӯз задешкаи бародарои азиз. Мақсад кадом вақте ки ту мегӯӣ ки ма волид кунам, ту биброи бирай бародаро, барои волид карданат менависони заявление, ҳамаша менависони, қоидааш қатъӣ. Айрӯи чӣ мебинанд ки мақсад ту чанд қадар кор кардӣ, чанд моҳ кор кардӣ, айрӯи ҳамун чӣ тра ҳамун қадар сумта мехапанд ки мисол агар ки ба праги полне ки кор кунӣ бародаро, буд ки кунӣ, тра ягон каси ягон гапат намега. Барои шумо явна нағз медонем ки вақте дар шумо патент платит мекунанд, патентон мекунанд, и ҳамаи расходай бародаро. Шуморо ба ҳамун хотир мекунанд ки штоби кор кунед, наин 2 рӯз 3 рӯз кор кунед, ё ки патента палучат кунед, ҳуи бихӯри барай бигрези барай. Ин хеле кор ба фирмаги да ягон ҷо нест. Шумо ира явна медонем бародаро. Ана баъд боли мегӯем ки мурдай ханакида ханак нест бародаро. Навай коро магием. Барои ҳам қадар гуфтам як видео кунем бародаро бирасонам ки мақсадам хеле рӯзи бозор худо хоҳад насиб боша одам қабул кистем. Бо як бори дига номри ватсапа мегум 965 188 647 бародаро. Ягон нофаҳмоӣ боша бародаро, марҳамат занг бизанен, парсон кунен. Фақат ватсап бародаро, фақат ватсап да ягон нофаҳмоӣ боша, марҳамат занг. Фирдавс ба фирм ҳамаша гуфтам хушруточка хато накардам. Тамоз наши хато накардасам. Худованд ҳамата нигаҳбон боша бародаро. Кор кори мардакӣ ай. Имрӯз сум додем. Хай имрӯз бачаҳо сум гирифтана. Ана хайрам хеле бародарои азиз. Мақсад ягон ҷои фанда фребиш нест. Иншоаллоҳ ҳамаш 100% проблема нестай. Фақат дамин кор. Аки хай 4 бор ба чӣ хотир мехӯрам? Ба хотире ки мардуми тоҷики худмон 3 бор қаноатбахш неста. Барои он қадар 4 бор мехӯранд, 4 бора наметан. Аран хабардаро проблема нестай. Худованд ҳамата нигаҳбон боша бародаро. Кор корай ме кор мекунин, ана мезанин мерем. Чӣ хеле ки шумоен бародаро, маам ранги шумоям, маам ягон хеле гаснисада зиндагӣ намекунам. Чӣ хеле ки ҳаст, маам ними каровуҷондаям ранги шумо. Чӣ хеле ки ман зиндагӣ мекунам. Инамҷа чӣ хеле ки шумо инами киҷои да хов мекунед, чӣ хеле хов мекунед, инами ҷои мо ҳам амихеле бародаро. Ягон ҷои чиш нестай. Биёина як бори дига ма ҳами ҷои хова шуморо ишон метавонам. Мақсад бародаро, мақсад ҷои ховаш ина бародаро. Инам хеле ҳамун чӣ хеле ки шумо хов мекунед, мо ҳам ҳамун хеле ана ма ҳам ҳамун хелеам.
сума ҷамъ мекунӣ буфорад ки хушрӯ кайф сафо ки кунӣ мақсад сума ҷамъ мекунӣ мерай дам мегирӣ. Инам хеле бародарҷоно боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Худованд нигаҳбонтон боша. Мода качок дар кор нестай, мода коргар дар корай. Аллоҳи меҳрубон ҳамата нигаҳбон боша бародаро. Номраи ватсапа хай гуфтам. Дар амони Аллоҳ бошед.